бародарои азиз, кадомед ки границара кием бародарҷоно марҳамат акаи муроҷонда занг бизанен. Алҳамдулилло ки и акамон кор кестай беҳтарин бародарай галавни зури зураш ҳамияе ки бародарои азиз комфорт мерен, комфорт миёен бародаро. яъне ки ягон кас ғам намета, ягон кас дара ғам намета. хай метонем ки ма ҳамиқа кӯшиш мекунем ки бародаро нархи арзон. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бародарои азиз, аз шумо ҳамиқа хоҳиш дорем ба хотири аллоҳ бародарҷоно, ҳамин бародар гум шидагиай акаш мода муроҷиат кард, ҳатто ай дарун. шумо бояд бидонед дарун яъне ки аз даруни зиндон акай ҳамин ба мо биромад ки ҳамин бародар мо тӯли чанд рӯз мешавад нестай. бародарои азиз, ҳамин лайки комментария на мара бой мекуна, на тра бой мекуна, на ягон каси дигара бой намекуна. бой медони кира мекуна, бой янами бародарра мекуна ки тамира лайки комментария мезани ҳамин бародарша миёва. як сабаби кори хайр шаyd дар ҳаминҷа бародар ягон кори бад мешава, ба фикри ман ки кори бад намешава бародари азиз. барои ҳам қадар лайки комментариятна монен бародарои азиз ки ҳамин бародар ёфт шава. бародаро вале бисёрат мегӯян ки лайки комментария бисёри бад мегӯян. бародарҷоно, ман нагумтон намекунен ҳамира, аксариятат намефаҳмен, намекунем бародаро. ба хотире мегӯм ки яъне ки ҳамин бародаро ёфт шаванд, ҳамин кори ҳамин масъалаҳо буд шава. агар ки ман бисёри видеоҳом да бародаро ман аҳамият метам, ба худо мегӯм нагум, намегӯм ҳамин кор намешава. мебинӣ ки ҳамун видео яъне ки пеш намерава бародаро. яъне ки вақте ки шумо дастгирӣ мекунем бародарҷоно, ҳамин навор паҳн мешава, кори ӯ мардак буд мешава. аи ман бой намешавам бародаро. барои ҳам қадар бародарои азиз, ҳамин бародар гум шудагиам. бародаре ки дар ягон ҷо боши, аллои меҳрубон аввал нигаҳбонат боша, худованд гуҷоида боши набоши, соғ саломат боши бародари азиз. о алҳамдулилло асри 21 бародарҷоно, куҷое мерен як занги телефонӣ кунед, бигӯ ака, додар, падар, модар, ман дар фалон ҷоям, мақсад алахо нашен, зиқ нашен. бача ҳозир медонед, шумо худтон медонед ки ҳозир чӣ давр шидагиай. бача ҳар рӯз ҳамин мурдава, ҳар рӯз дидестен дар куҷош, дар як ҷош як бародара киштестан, дар як ҷои дигаш як мусибати дига гузаштестай. барои ҳам бародарои азиз, дар ҳар як ҷое ки мерен як занг биза бигӯе модар, падар, ман зиндаам, тамом, таваккалат ба худо, бара чӣ кор мекунӣ, ай пай кор бор шуд. яъне ки ҳамиҳо зиқ нашаванд. нигоҳ кун ки бародар ай зиндон мара занг заги, ака мегӯям хел ситуатсия шидагиай, ҳамин додарам нестай. бародаро накунени хеле, мақсад нигоҳ кунед, на бача шумо, ба бача ҳамамон бачаҳои калон шидагием, бояд як коре кунем, як рафторе кунем ки мақсад ягон кас ай мо на зиқ шава, на худой накунаву накуна ҳамин як модарат касал боша, як падарат касал боша, якбора худша бо ай даст мета. ин не толка ин бародарда дахл дора, ин ҳамаи ҳамин бародарода дахл дора. барои ҳам бародарои азиз, навора паҳн кунен. худованд нигаҳбонтон боша, дар амони аллоҳ бошед.